маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки рӯзи 7 июн дар се садама дар ҷамоати меҳнатободи ноҳияи зафаробод дар назди фурудгоҳи хоруғ ва дар кӯчаи қарабоеви пойтахт 3 нафар аз ҷумла 2 ноболиғ ба ҳалокат расиданд. рӯзи 7 июни соли 2021 тахминан соати 06:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Vectra Раҳимов Абдуғанӣ Раимович соли таваллудаш 1993 сокини ҷамоати шаҳраки меҳнатободи ноҳияи Зафаробод ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Зафаробод-Хоҷанд дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки меҳнатобод аз ҳудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба скутер таҳти идораи Эшмуродов Акбар Хоҷамуродович соли таваллудаш 1963 сокини ҷамоати шаҳраки меҳнатобод бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи скутер ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. инчунин 7 июни соли 2021 тахминан соати 17:40 ронандаи автомашинаи тамғаи Lexus Шабонов Муборакшоҳ Ғарибшоевич соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Хоруғ ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хоруғ ба самти ноҳияи Шуғнон дар назди фурудгоҳи шаҳри Хоруғ аз ҳудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ноболиғ Назармаҳмудова Руқиямо Гулруховна соли таваллудаш 2007 сокини шаҳри мазкурро ки дар роҳи мошингард бо дучарха ҳаракат мекард пахш намудааст. дар натиҷа ноболиғ Назармаҳмудова ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. мутаассифона рӯзи 7 июни соли 2021 тахминан соати 20:00 ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Land Cruiser Резвонов Муқим Иҷронович соли таваллудаш 1971 сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Неъмат Қарабоеви пойтахт аз ҳудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди ноболиғ Назаров Идрис Зубайдович соли таваллудаш 2019 сокини шаҳри мазкурро пахш намудааст. дар натиҷа Хурсол Назаров ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта ҳангоми ба беморхона дастрас намудан дар роҳ ба ҳалокат расидааст. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ҷон бохта беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд.